расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин реванш байни чемпион Магомед Анкалаев ва довталаб Алекс Перейра рӯзи 4 октябр дар турнири UFC 320. Дуюм муҳорибаи асосии ин турнир бошад муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпион Мераб Дувалишвили ва довталаб Кори Сенхаген. Ана сеюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ ва довталабӣ дар вазни ним вазнин Иржи Прохаска зеди Халил Раунтри. Ҳамаи ин муҳорибаҳо рӯзи 4 октябр дар турнири UFC 320 баргузор мегарданд. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерораи канали паҳлавон куҷо гирифтем Акай Ғулом, Акай Умеда. خیلی بهترین درآمدی کردیم که رفتیم 100% گرانیسا گذاشتیم. خودی حاضر با نمرهای در روی اکران بوده یا اینکه با واتساپ نمرهای در روی اکران بوده زنگ زنید و با این دوستان ما گرانیسا گذاشته حجت‌های خود را خوب کنید. شب گذشته ریتینگ UFC تغییر یافت و بیاید میبینیم که در وزن سبک چی تغییرات شده است. چگونه که میبینیم چمپیون ایلیا توپوریا است. یکم رقم ریتینگ باشد اسلام مخاچف، لیکن او از ریتینگ نصف میشود وقتی که با مهاجرت زدی مداله نمیبروید. دوم رقم ریتینگ باشد ارمان ساروکیان، سوم رقم ریتینگ چارلز الیویرا، چهارم رقم ریتینگ ماکس هولوی و پنجم رقم ریتینگ جاستین گیجی. چگونه که میبینیم داستین پوریا دیگر در ریتینگ وزن سبک نیست و از روی خط جنگاوران UFC نیز نصف شده است. боқӣ монда ҷангварон бошад як зинаи ба боло рафтанд. Дар рейтинг Йоэл Альварес пайдо шуд ва дар ҷои 15-ум ҷой гирифтааст. Ана ҳамин гуна навгониҳо дар рейтинги вазни сабуки UFC дӯстон. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский оиди даст кашидани Мовсар аз муҳориба зидди Айрон Пико фикрҳои худро баён кард. мутаассифона ин кор рух дод. ман боварӣ доштам ва чанд маротиба чизро гуфтам ки Мовсар бояд ки довталаби навбатӣ бошад. ӯ ин муҳорибаро арзанда аст ва ӯ 100% соҳиби муҳорибаи унвонӣ мешуд агар ки дар ин муҳориба ғолиб мешуд. акнун чӣ гап мешавад ман намедонам. ба ҷои ӯ кӣ мебарояд ва ман зидди кӣ меҷангам. ҳозир бисёр чизҳо номаълуманд. чунин ҷангварон ба монанди Лерон Мёрфи, Арнолд Аллен ҳастанд ки яктое аз онҳо метавонанд ки ба ҷои Мовсар баромада баромади хуб нишон диҳанд ва шояд ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ диҳанд. шояд ягон кас чунин имкониятро истифода мебарад агар ки чунин пешниҳодҳо шаванд, гуфтааст Волк. ва дӯстон дар ҳақиқат барои Мовсар ин шанси калон буд. то ин дам ба ӯ муҳорибаи унвонӣ намедодам, лекин баъд худи Дана Вайт расман эълон кард ки агар Мовсар Арон Пикоро шикаст диҳад пас зидди чемпион меҷангад. лекин мутаассифона Евлоев осеб гирифт ва муҳорибаи ӯ зидди Арон Пико рӯзи 26 июл баргузор намегардад. чемпиони пешинаи UFC Хабиб Нурмагомедов гуфт ки агар муҳорибаи Топурия зидди Махачев баргузор гардад, барои чӣ ба монанди муҳорибаи ӯ ва Конор намешавад. Топурия ба монанди Конор шуда наметавонад, чунки ӯ ҷавони хуб аст. дида мешавад ки ӯ аз худ дигар одамро месозад. албатта ки муҳорибаи онҳо шавқовар мешавад. ислам низ инсони хеле хуб аст. UFC албатта кӯшиш мекунанд ки ин муҳорибаро пеш баранд ва бешубҳа ҳозир ҳар дуи онҳо беҳтарин ҷангваранд. дар варзиш ин қувозмоӣ калон мешавад, лекин аз варзиш берун намебарояд, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон дар ҳақиқат муҳориба байни Хабиб ва Конор на танҳо варзиш буд, дар он ҷо ҳамаи кор аз рамкаи варзишӣ баромадагӣ буд. ана муҳорибаи Ислам зидди Илия бошад ба ҳама аз нуқтаи назари варзишӣ шавқовар аст. оиди худи Топурия бошад, пас ӯ гуфт ки рақиби навбатиаш кӣ шуда метавонад. ки рақиби навбатӣ ман шуда метавонад намедонам. фикр мекунам ки онҳо ба Ҷастин Гейҷ шанс додан мехоҳанд. ин фикри шахсии ман аст. ё ин ки ба Педи Пимблет шанс медиҳанд. оиди Арманд Сарукян бошад, ҳатто ягон гап нест, гуфтааст Топурия. ва дӯстон дар ҳақиқат рақиби навбатии Топурия Гейҷ шуда метавонад. айни замон аз ҳама зиёд албатта ки Арманд Сарукян сазовор аст, лекин UFC баъзе вақт ноҳаққона рафтор мекунанд ва аз ҳамин сабаб метавонанд ки ин муҳорибаро ба Гейҷ диҳанд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.